Сешка Элеганс соли барориш 99 дӯстони азиз. Яъне пешанда 6 патроникҳои пеш. Ин намуди берунаш. Ҳуҷҷатош чӣ хеле? Як соли нами ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош як соли набудааст? Яъне намуд аз қафои мошин. Қафошанда 4 патроникҳои қафо дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD-плеер дорад, дута сиденьяҳои пеш обогрев сидени, центр замок, пробегаш 158 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз, мани рӯлош мебилни мана чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. Расходаш 10 литр, 12 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Нархи мошин 95 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 810 00 48. Сечка Классик соли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду оинаҳои пеш электро, коробкаш автомат, титроник, магнитофон дорад, центр замок, пробегаш 212 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш Евро 4. Дахта газги чандта мегардад? 8 литр, 9 литр. 8 литр, 8 литр, 9 литр. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 810 00 48. Сечка Элеганс соли барориш 99. Дӯстони азиз, ин ҳолати балонош. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, 4 электропакет, CD-плеер дорад, центр замок, пробегаш 176 000 километр. Кондиционерош 100% кор мекунад. Мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш Евро 4. Расход чӣ қадар? Ко газ киди? Расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Бисёр ҳолаташ хуб. Нархи мошин 72 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 3 1 00 96 69. Сечка Классик соли барориш 96. Намуди берунаи мошин. Дохили салон дӯстон. Ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробегаш 254 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1,8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ киди? 100 километр 10. Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Гуфтасиям, мани ҳолати мотори мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2021, дӯстон. Нархи мошин 45 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 744 69 53. Сечка Элеганс, соли барориш 96, дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Салони пеш чор электропакет, коробкаш механика, ойначош электроника, сидиплеер дорад, дута сиденьяҳои пеш обогрев сидений, центр замок, пробегаш 265 ҳазор километр пробег. Яъне ҳолати салони мошин, аболи сиденьяҳо рӯи кашҳо кишида мондагӣ. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1,8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расходаш 10 та газ киди 85-90 километр мегардад. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 55 54. Сечка Элеганс, соли барориш 98, дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. Ҳолати балонош. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чӣ хеле ки дида истодед, чор электропакет, коробкаш механика, дута ойначаҳои пеш электроника, сидиплеер дорад, центр замок, пробег 326 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьяҳо яхе рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ, дӯстон. Боз ба инҷа люкам дорад. Мотор 1,8, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расходаш 10 та газ киди 85-88 километр мегардад. Ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 110 50 35 50. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.